ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату. дӯстони азиз, парвардигор ҳамеша хонаобод ва сарбаланд боше. ҳеҷ гоҳ сартон дард, дилатон ғамро набинад. худованд нигаҳбони аҳли байти шумо бошад. имрӯз як мутаассифона хабари нохуше дорем ки як модари азиз аз шаҳри душанбе дар балнисаи қараболо ҳамроҳи фарзанди бемораш ки 2004 таваллуд дошт, хоҳарчамон Марҷона номаш, касали сактаи дил ҳастай. аҳволаш хеле бадай ки бояд дар срочно бигем операсияш кунанд. аз мо хоҳиш кард ба хотири худо мақсад ҳамин видеое ки партофтаи оз мо дар ақиби ин видео иншаллоҳ мемонамаш ҳамин дар сайтон бумоне. ба хотири худо бародаро хоҳаро ҳастанд 1 рубля ё 10 рубля мақсад имконият бошанд партоянд то ки ҳамин операсияи хоҳара бигзаронанд. операсияи хоҳара хеле қимат аст, таи 38,000 сомониш гуфтиянд. дӯстони азиз, дар ҳаққи хоҳар якум дараҷа дуогӯ боше. агар касе ки мақсад имконияти партофтани сум надорӣ, хайр кардан яъне ки пул надорӣ, дар ҳаққаш дуо кӯ ва имконият боша. илтимос хоҳиш мекунам аз ҳар як кадоми шумо, аввалш ба хотири худо ва ба хотири ҳамин хоҳари беморе ки мақсад дар ҳолати вазмин аст, ҳамин видеоро дар историҳоату бумонед ё ки падилица кунед, то ки ба одамое ки хайр мекунанд ба ҳамон одамо раса ва мақсад чӣ қадре ки иншааллоҳ зуршон мераса ба хотири Аллоҳ хайр кунанд. ва мақсад ҳамин суми 1 рубл 10 рубли мо ҷамъ мешавад, ҳамин сабаб мешавад аввалаш худо ва ҳамин сабаб мешавад иншааллоҳ операсияи хоҳара бигзаронанд то ки аз даст надиҳем хоҳара. илтимос хоҳиш мекунам аз ҳар як кадоми шумо. ашкои модар хеле мақсад онҷа дилам мақсад танг шид, дидам қатиш ҳамсӯҳбат шидам. иншааллоҳ бубинед қатиш ҳамсӯҳбат ше рақамошон я мемонам, рақамои карташона иншааллоҳ ҳамроҳи мо бисёр бародарои ва хоҳарои блогер имконият ҳаракат карда истодем ки то ки дастрочна хоҳара мақсад имконият боша операсияшо гузаронем. бо бисёр бад гап намезанам. худо нигаҳбони ҳар як кадоми шумо. як борга хоҳиш мекунем ки ҳамин видеоро паҳн кунед. худованд нигаҳбони ҳар як кадоми шумо боша. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату. ассалому алайкум ҳамдиёрони азизу меҳрубон. аз шумо хоҳишмандам ки духтари ман ҳамроҳи Марҷона касали сактаи дил аст. ҳаматон илтимос мекунам, ҳам хоҳишмандам, мо то ҳамин вақта шароити ҷароҳӣ кардан наёфтем, маблағгузорӣ карда натонистем. аз шумо як илтимосем ки ҷароҳии чизаш 30,000 сомон будааст. агар дастгирӣ мекардед, чӣ мекардед, камтар дасти гирӣ мекардед, мо чӣ мекардем, ҳамин духтар агар чӣ мекардед. аз шумо хоҳишманда мекунам ҳамдиёрони азизи гиромӣ дастгирӣ кунем, ҳамин духтари ман нақ шавад. ҳаматонро раҳмат барои дастгириятон.